дар телеграм каналҳо ҳастанд ва владелец доранд. Ана ҳамин видео барои ҳамёе ки мисол шумо вақте владелецен ягон одами дига, ягон менеҷер бигем шумо добавид мекунен, ҳамин видеоро нигоҳ кунен барои чӣ да менеҷери я намуд правора додан дар кор, я намуд правора додан дар кор несте. ҳамин видео да ман мефаҳмонам ва шумодам зур мешава ки ин мина ҳамихе истифода кунед. Ин роҳи беҳтарин шай. Любой хе мехоҳен истифода кунед, но агар ихе кунед туғритаре беҳтаре шумодам плюс меша. И ба фоидаи ҳам шумо ҳам вай одам. Ассалому алайкум, ман Некрузшоҳ. Дар ин видео дар бораи ин мина ҳамин чизе ки аввал да гуфтам, дар бораи ҳамин гап мезанам ва нишон медиҳам. Биёин сар мекунем. Барои администратор ё менеҷер мондан телеграм канал медроем, дар боло дар ҷои ном меҷиқем, поён мебиёем администратори. ҳаминҷа да меҷиқем пайдо мешава ҳаминҷа одамо. Мисол мо мехоҳем ки ягон каси нава добавид кунем, добавид да меҷиқем ва мегирем ягон нафара